салом духтаро соза назан саломати хуба ина бо хоиши зиёди шумо бо хоиши бешумори шумо пеши замира омадагем як борака икртои хушура диден ҳамаша замира барои шумо овардагай нархо бошад дастрас 120 сомон марҳамат навора тамошо кунен озимаҷидогуна ҳамаша бо якчанд моделша мепӯша шумода нишон метиҳем нархоша мефаҳмонам 120 сомон бозори корвон тарафи пажарка якм дарвозаи пажаркара ки ворид гаштен дасти рост мегарден духтаро чорум қатор инам чорум қаторда саршавишта ҳафтум контейнера ҷои замира духтаро страничкаша матметид мекунам бидроен тамошо кунен доставка дорен замира доставка надоран хитон биёен аз наздик бинен баъд харидорӣ кунен духтаро духтарако замирара бинен ҳама қадар болопӯшои фасони тобистона овардай хушругиша диден ина хичам пӯшидагай аҷоиб хушрӯай саб букакая марамат ка седа даркорай метавонен замирада нависен биёен доставка надорад биёен духтаро хитон биёен то размери 58 48 то 58 размер ҳаста 48 то 58 ҳастай сангчои сваровски дора хидаш нимхе сабу какай ва ёрам бинен чихе хушрай нархошон чихелай нархошон 120 сомон 120 сомон марама духтаро бозори корвон тарафи пажарка якм дарвоза хушруа якм дарвоза духтаро тарафи пажарка якм дарвозара ки ворид гаштен дасти рост мегарден чорум қатора саршавиштай ҳафтум контейнер ҷои замира як борака аки киртоша намеген ҳами хехшруай нархеш чанд сомай 120 сомон иям 120 сомон нархои замира дастрасай марҳамат доставка надоранд духтаро успед кунен биёен хитон аз наздик тамошо кунен харидорӣ кунен бурд мекунен духтаро барои киртош фасонакай нарх боша нархи зурай марҳамат ҳатман пеши замира биёен ина духтарако барои шумо анамихе киртои фасон овардагай замира бо нархи дастрас духтаро медонен чанд сум 120 сомон марҳамат успед кунен як бурака икртора хушругиша бинен охи замира ҳамаи ҳаминора барои шумо 120 сомонӣ кардагай ина диден духтаро ай пачкоо мекушоян мана беҳад гилакошам хушруқа гилш фасонакае сангчошам аҷоибот 120 сомон успед кунен тамом нашида омада харидорӣ кунен бозори корвон тарафи пажарка якм дарвоза ки ворид гаштен кус дасти рост мегарден чорум қатора саршавиш ҳафтум контейнер ина духтаро азами тигр чанд расветкаву чанд модель доштай ҳамаш я нархая дидена чихе зур 120 сомон успед кунен тамом нашида омада харидорӣ кунен замира ҳамаи ҳаминора барои шумо 120 сомон кад инам қатора биненда духтаро ва иқа киртои хушру доран и питоная ишам хушру хулоса глакош беҳадам фасон ҳамаш барои шумо иқа пешакаш фасонакае ва ина духтаро размерои балишмерка мепурсиден ина размерои балишмеркашам ҳастай размерои маладёшкашам ҳастай хулас тамоми намудша бо нархи арзон аз ҷои замира метавонен харидорӣ карда духтакаш фасона анамхе киртои белмандоям бисёриё мепурсанд марҳамат иношам арзон карда замира ино чанд пулан 120 дидена духтаро 120 сомон паплинаки белмандо иҷада чанд модели ами сангчоо ҳастай чанд дизайнш метавонен биёен аз ҷои замира харидорӣ кунен духтаро расветкои хушру дорен на сиёпӯшо на сиёшам ҳастай бозори корвон ва ира бинен чихе фасонай 120 сомон бозори корвон тарафи пажарка якм дарвоза духтаро дасти рост мегарден якм дарвозаи пажаркара гаштен чорум қатор ҳафтум контейнер ҷои замира инамино ҳамаш 120 сомонай доставка надора шумо хитон биёен духтаро инам хеле киртои фасона медонен замира чанд сум кардай 100 сомон успед кунен духтаро бале 100 сомон успед кунед хеле киртои 100 сума бисёр дора ози шумода якта ба якта нишон метия биён аз наздик пушен бинен харидорӣ кунен беҳадам киртои фасони қиматиай 100 сомон штагай бозори корвон тарафи
пажарка якм дарвоза инаишам 100 сомон якм дарвоза духтаро дасти рост чорум қатор ҳафтум контейнер ина бинен ямамқа фасонака гарошка бинен духтаро 100 сомон ае бовар мекунен 100 сомон дар ҷои замира ҳами қимат кирта дар ҷои замира ҳами 120 май ира бинен чӣ хушрӯ 100 сомон иное ки нишон додестем ҳами видеода ҳамаш 100 сомон ая мана чанд намуде ки мебинен 100 сомон арзон кардагия замира успед кунен доставка надора духтаро хутон биёен аз наздик бинен харидорӣ кунен пушен бинен интихоб кунен харидорӣ кунен ина куртои фасоне ки нишон дод 100 сомон ина барои модароям ҳаста барои духтаракоям ҳаста ҳамаи моделора дора ҳам балшимеркои фасон ҳам маладёшкои хушрӯ хулоса ина 100 сомон дар ҷои замира ана михе куртои румолдор овардай замира бовар кунен хушрӯи бадай материалаш белмандой ая паплинакаш белмандой ғавси хушрӯ ино ина дидена ай 44 пуш то 62 пуша ҳастай размер ина намудаш нархаш 100 сомонай ана бадана хеле гарошки новинка омадай ёям михе куртои фасони румолдор ино бошад 120 сомонай шумо расветкооша бинен охи духтаро чиқа хушрӯай паплинаш оригинал ғавси фасон ина туфаям барен хушрӯай дугонаотонда мисол апал хоҳаротонда модаротонда беҳтарин туфа мешава 120 сомонда ҳам киртаи фасон ҳам румол дар ҷои замира бозори корвон тарафи пажарка якм дарвозаи пажарка ки дромаден ку духтаро дасти рост мегарден чорум қатор ҳафтум контейнер ҷои замира ина меоям 120 ая ай 100 сома иқанас дидена духтаро болопушои фасон ай фақат сиё мондагиай 100 сомон марҳамат ино чи инам 100 сомон диден киртарубашкаи фасон 100 сомон дар ҷои замира и болопушак чи 120 сомон хулоса ами борои замира 100 сом 120 май айвайда қимат нест мана марҳамат анаи моделакоям 120 сомон шид успед кунен тамом нашида омада харидорӣ кунен ана яку чиан хушрӯ тофтестиан ира бинен ранги дубайскиое ҳозир нишонтон метиҳем ё чанд пула 120 сомон мана духтаро кам мондагиай расчётотона бигирен тамом нашида ҳами видеои мара диден ку тамом нашида ҳамин чизо дарав биёен иям болопушака 120 сомон марҳамат пеши замира даяй диден размерош кати омадагиай киртои абманка бодоштиян ҳозина нишон метиҳан ва иқаи духташ хушрӯвай духтаро ичанда 120 сомон марҳамат духтаро беҳадам фасон нарх бошад арзон марҳамат пеши замира биёен иҷада бу ва инам ё 100 соман чихеназ духтаро киртапочара диден хушрӯбиша 100 сомон платяшам аз платяш дароза бепоча ана инош кӯтоҳтар айзону поёнай лекин почошон катян мана марамат 100 сомон инам қатор то охира 100 сомони ай духтаро марамат ина бо биёен аз наздик биненда киртоша киртои фасон бисёр дора анами хеле дубойкачои фасони сангчадор материалаш белмандо медонан чанд сом шидагиай 100 сомона замира барои шумо 100 сомон кардагиай расветкоша бинен чихе хушрӯ фисташкови талха барг расветкои хушрӯ дора бадана ёям дубойкаян духтаро 100 сомон биёен успед кунен тамом нашида харидорӣ кунен бозори корвон тарафи пажарка якм дарвоза духтаро якм дарвоза ки ворид гаштен дасти чап дасти рост мегарден духтаро чорум қатор ҳафтум контейнер ҷои замира марамад ини платёям анавая диден чихе хушрӯча буд крестиянка ҳамёям 100 сомон шудагиай бо материалакоша намеген ира бинен чихе маладёшкода хушрӯвай 100 сомон инами борои замира ҳамаш 100 сом 120 май духтаро арзона инаи бабучко чанд сом иқа хушрӯ 120 сомон румол ва диден ино бо румол кати будян 120 сомон расветкооша намегем бо чихе расветкои хушрӯ дора марама духтаро марҳамат биёен пеши замира анами хел киртои фасон шарфошон кати ҳамаги 120 сомон ай духтаро танада бо и аҷоибот места ҳозир ҳами мода шидагиай ку ина 120 сомонӣ дар ҷои замира пешниҳод шидагиай успед кунен тамом нашида омада харидорӣ кунен
распродажа духтаро қисми дӯст доштаи мо бу шумо ина марҳамат замира распродажаҳои хушрӯе дора ки нигоҳ кунед киртора 80 сомона 80 сомон кардаган киртара фасониша диден духтаро тигракои фасон успед кунен тамом нашида биёен 80 сомони ана мехе киртои фасон шумора интизорай бозори корвон тарафи пажарка якм дарвоза ҳамин якм дарвоза дир омаден духтаро дасти рост бигарден чорум қатор биёен инами ҳафтум контейнер саршави чорум қатор дая ина марамат киртара хушругиша диден бовар мекунен 80 сомонай марамат духтаро киртоши 6 фасонай и 6 фасонай нарх бошад арзони дастрасай 80 сомон инчунин духтаро иҷада бо намхел новинкои фасон доран ино чанд сомон ана ино 120 сомон паплина кай духтаро марҳамат ина дар кортон боша метавонен ҷои замира омада пӯшида бинен харидорӣ кунен чанд расветка доштай капшондор бе капшон хулос чанд модел дора ҳамаш капшон доранд капшон доранд паплини белмандо беҳад паплини хушрӯ шушта мепӯшен остинакошо резинка ана баъд нигоҳ кунен ини болора бинен чанд расветка дора ҳамаш хушрӯ як боракак биненда размеро бошад то 56 бидай марамат биёен духтаро